ҷаласаро раиси шӯрои вилоятии мутобиқсозию методи оид ба таълим ва тарбияи шаҳрвандон раиси вилоят Давлаталӣ Саид оғоз бахшиданд. Дар ин шӯро шахсони масъул аз рӯи якчанд масъалаи муҳим бо маъруза баромад намуданд. котиби масъули шӯро сардори раёсати адлияи вилояти Хатлон суханронӣ намуда оид ба корҳои анҷомдодашуда тибқи нақшаи кории шӯро барои нимсолаи 2024 дастрасии матни паёми имсолаи президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ки дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии нави ҷумҳурии Тоҷикистон ба аҳолии вилояти Хатлон корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба эълони соли маърифати ҳуқуқӣ маълумот доданд. раиси вилоят Давлаталӣ Саид зимни суханронӣ таъкид намуданд ки дар ташаккули маърифати ҳуқуқии аҳолӣ ва саводнокии ҳуқуқии насли наврас нақши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва намояндагони мақомоти дигари давлатӣ аз ҷумла занону ҷавонон ва ходимони дин баҳсо муҳим мебошад. соли 2024 ки хусусан аз ҷониби пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудааст, бояд ҳар як шаҳрванд алалхусус кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар идораву муассиса барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ корбарӣ намоянд, то аз овони хурдӣ ва мактабӣ дар замири насли наврас ҳисси ватандӯстию хештаншиносиро бедор намуд, то дар оянда аз ҷону дил баҳри ин меҳани биҳиштосо хизмати софдилона намоянд. дар баробари барномаҳои телевизионию радиоӣ бояд бо усули хона ба хона корҳои фаҳмондадиҳӣ ва дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлатро ба самъи мардум саривақт расонид. муовинони раиси вилояти Хатлон низ бо ҳисобот дар назди аъзоёни шӯро аз рафти корҳои ба анҷом расонидашуда ва нақшаҳои ояндаашон изҳори назар намуданд. гуфта шуд ки корҳои тарғиботию ташвиқотӣ оид ба фаҳмондадиҳии мазмуну муҳтавои паёми президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон ва эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ корҳои назаррас ба анҷом расонидашуда дар ин замина тариқи расонаҳои хабарӣ алалхусус телевизионҳои ҷумҳуриявӣ ва вилоятӣ даҳҳо хабару гузориш ва барномаҳои мукаммали алоҳида пешкаши мардум гардонида шудааст. ҳамарӯза аз тариқи телевизиони Хатлон ва Кулоб гузоришу барномаҳо оид ба соли маърифати ҳуқуқӣ пешкаш карда мешавад. дар самти ҳарчи бештар ва дар сатҳи зарурӣ омода кардани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, кормандони бахшҳои кор бо занон ва ҷавонон дар муассисаҳои таълимӣ ва ҷойҳои ҷамъиятӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мондаанд ки натиҷаи он соли равон барои пеш аз муҳлат иҷро намудани нақшаи даъвати баҳории ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ мусоидат кард. сардори раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар ҳузури аъзоёни шӯро гузориш дода иброз доштанд ки кормандони ин ниҳод баҳри оромию осудагӣ ва амнияти миллӣ тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ дода оид ба чораҳои андешидашуда вобаста ба пешгирии таълимоти ғайрирасмии динӣ, шомилшавии шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳо ва созмону ташкилотҳои экстремистӣ, баргузории чорабиниҳо бо ҷалби зиёиён, адибон, рӯҳониён дар васоити ахбори омма, корҳои фаҳмондадиҳии мазмуну муҳтаво ва иҷрои талаботҳои стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 таҳия ва пахш намудани филмҳои кӯтоҳмуддати таълимӣ дар ин самт омодаву пешкаш кардаанд. гуфта шуд ки ҳанӯз ҳам раванди корҳои тарғиботию ташвиқотӣ оид ба пешгирии ҷавонон аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ моро қонеъ кунонида наметавонад ва бояд дар ин самт чораву тадбирҳои алоҳидаро дар якҷоягӣ андешид. пас аз ҳисобот ва гузориши аъзоёни шӯро раиси вилоят изҳори назар намуданд ки бояд аз кӯчактарин имконияти мавҷуда баҳри сулҳу субот ва расидан ба зиндагии воқеан ҳам шоистаи мардум истифода кард. гурӯҳҳои корӣ аз ҳисоби кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва дигар идораву муассисаҳо бо аҳолӣ алалхусус бо гурӯҳҳои осебпазир, ноболиғон, ҷавонон, муҳоҷирон, ходимони дин ва донишҷӯён дар мавзӯъҳои мухталифи ҳуқуқӣ ва маърифатию худшиносии миллӣ вохӯриҳои судмандро бештар ба роҳ монд. ҳамчунин гуфта шуд ки ба эҳтимоли пешгӯиҳои обуҳавошиносон аз имрӯз сар карда то чанд рӯзи баъдӣ ҳарорати ҳаво аз ин ҳам гармтар мешавад. аз ин роҳ масъулини раёсатҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода, оташнишонӣ ва дар умум тамоми сохторҳо муваззаф гардонида шуданд
то кӯдаконро беназорат нагузоранд ва ҳолатҳои пешгирӣ аз амалҳои сар задани сӯхтор ҳам риоя карда шаванд, зеро вазъи ғарқшавӣ имсол дар кишвар алалхусус вилоят нигаронкунанда мебошад. дар қисмати охири шӯрои вилоятии мутобиқсозию методӣ оид ба таълим ва тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон дар назди раиси вилоят тамоми аъзоён вазифагузор шуданд то дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Қатнонро саривақт иҷро карда ва аз натиҷаҳояшон ба котиби шӯро маълумот пешниҳод намоянд.